салому алейкум мухлисони ММА, ба канали мо хуш омадед. Дар видео лайк гузоред ва обуна шуданро фаромӯш насозед. Мо бошем видеои имрӯзаамонро оғоз мекунем. спонсори видеои имрӯзаи мо корти Тинькофф банк мебошад, ки барои мизоҷон беҳтарин шароитҳоро муҳайё кардааст. ҳангоми фармоиши корти Тинькофф кормандони банк ба наздатон кортро ройгон оварда медиҳанд ва шумо метавонед ба Тоҷикистон бе комиссия маблағ равон кунед. ва инчунин ҳангоми харид бо корти Тинькофф Black аз мағозаҳо аз 1 то 7% маблағи шумо ба кортатон бармегардад. силка дар зери комментария ҳаст. дар омода фармоиш диҳед. варзишгари тоҷик Муҳаммад Наимов боз ба директори UFC Дана Уайт муроҷиат карда гуфт: «Эй Дана, ман то моҳи март тайёр ҳастам. дуюм ё нуҳуми март бар зидди касе набошад тайёрам. рафтем. инчунин ман мухлисони тоҷикро дар Арабистони Саудӣ ҷамъ менамоям». бояд гуфт ки ин чандум бор ҳаст ки Муҳаммад Наимов ба воситаи видео ва хаттӣ ба директори UFC муроҷиат менамояд, то ба ӯ ҳариф пешниҳод намояд. Наимов омода аст то боз як ҷанги тамошобобро баҳри мо мухлисонаш пешниҳод намояд. шумо Муҳаммадро бо ки дар атагон дидан мехостед? ҳатман дар комментария нависед. 24 декабр дар Москва мусобиқаи SCA 168 баргузор шуд. дар чорабинии асосии шом варзишгари мо Фаридун Одилов Михаил Махнаткинро дар муҳорибаи нимфиналии гран-при вазни нимвазн мағлуб карда роҳхат ба финали гран-при гирифт ва ба варзишгари мо барои зуд шикаст додани ҳариф дар ҳаҷми $5000 бонус тақдим карда шуд. Фаридунро акнун дар пеш ҷаззобтарин муҳориба интизор аст. финали гран-при ки бо ғолиби муҳорибаи байни Леонардо Силва ва Адлан Ибрагимов баромад хоҳад кард. бояд гуфт ки ғолиби даври финалии гран-при бо $1 миллион қадрдонӣ карда мешавад. шумо муҳорибаи Фаридун Одиловро бо кадоме аз ин варзишгарон дар финали гран-при дидан мехостед? қаҳрамони амалкунандаи UFC дар вазни сабук ва беҳтарин ҷанговари созмон новобаста аз категорияи вазн Ислом Махачев аз рӯи версияи ESPN ҷанговари сол эътироф шудааст. бо ба даст овардани камарбанди қаҳрамонӣ дар соли 2022 имсол варзишгар бо як рақиб Александр Волкановский ду муҳориба гузаронида моҳи феврал бо қарори якдилонаи доварон пирӯз шуд ва моҳи октябр ӯро дар даври аввал нокаут кард ва пас аз он рӯйхати пичорбии UFC-ро сарварӣ карда дар зинаи якум ҷой гирифт. ёдовар мешавем ки Ислом Махачев ният дорад ки муҳорибаи навбатии худро 9 март дар UFC 299 дар Майами баргузор кунад ва рақибони эҳтимолии ӯ Чарлз Оливейра, Ҷастин Гейҷи ва қаҳрамони амалкунандаи UFC дар вазни ниммиёна Леон Эдвардс мебошад. ин буд хабарҳои имрӯзаи мо аз ММА дӯстон. то видеои навбатӣ хайр.